пайвандони Ғаффор Мирзоев замони яке аз бонуфузтарин генералҳои тоҷик ки беш аз 11 соли охир дар кунҷи зиндон ба сар мебарад, то ҳол аз ҳаққи бозбинии парвандааш бархурдор нашудааст. Собиқ фармондеҳи горди президентӣ ва яке аз фармондеҳони фронти халқӣ соли 2004 боздошт ва 2 сол баъд аз рӯи 30 моддаи кодекси ҷиноии Тоҷикистон аз ҷумла хиёнат ба давлат, қасди ташкили табаддулоти давлатӣ, хариди ғайримуҷози силоҳ, нигаҳдории он, сӯистифода аз мақоми хидматӣ ва дигар ҷурмҳои сангин ба ҳабси абад маҳкум шуд. аз ҳамон замон то имрӯз ӯ дар як утоқи якнафараи боздоштгоҳи муваққатии Вазорати адлияи Тоҷикистон нигаҳдорӣ мешавад ва ҳама гуна дархостҳо дар заминаи интиқолаш ба зиндон беҷавоб мондааст. Оиша Мирзоева хоҳари Ғаффор Мирзоев гуфт, дар охирин дидорбиниаш моҳи пеш бародараш аз ӯ хоҳиш кардааст, то дар 61-умин солгарди умраш аз номи ӯ ба президенти кишвар муроҷиатнома ирсол кунанд. Ғаффор Мирзоев зодрӯзи навбатии худро рӯзи 8 март дар зиндон таҷлил кард. оиша Мирзоева ки рӯзи 9 март бо радиои Озодӣ дар бораи қазияи бародараш суҳбат мекард, гуфт, бародараш мехоҳад ки президент ба ӯ раҳм ва авфро раво бинад ва ҳадди ақал дар шароити нигаҳдории ӯ сабукиҳо ворид шавад. ҷаноби олӣ, ман рости гап дар ҷое ки як чӣ мешавам, ман мехоҳам ки во бихӯрам қатъи. мана намемонанд ва охири пешрафтанӣ. агар мара мефурад ки во бихӯрам дар пешаш, бовар ки то ҳамин дараҷае ҳастам ки мегӯм дар ҳамин пеши пош бихалтам ва бигӯм ки ҳамин мардак пир шид. 61 сола шидай. гуноҳам ки карда боша одамо чӣ чизора мебахшанд. худаш ҳама чиро бахшид ҳамара. нахоҳ ки ҳамин Ғаффор амуқа гуноҳе карда боша ки як хубиш чиш нашида боша. бабахши 60 сола шидай. ба нақли хонум Мирзоева дар муддати тамоми солҳои зиндон Ғаффор сиҳатиашро аз даст дод. дарди қалб, фишорбаландӣ ва ҳам дучори бемории қанд шудааст. 3 сол пеш дандонҳояш ба рехтан сар карда, ҳоло ба мушкил ғизо мехӯрад. ҳарчанд наздиконаш аз шароити нохуби Ғаффор Мирзоев дар зиндон шикоят мекунанд, вале масъулони зиндон мегӯянд ҳоли ӯ хуб аст. як масъули раёсати муассисаҳои исloҳии Вазорати адлияи Тоҷикистон рӯзи 9 март ба радиои Озодӣ гуфт, Ғаффор Мирзоев бо ҳукми додгоҳ ҷазо гирифтааст, аз ин рӯ нигаҳдорӣ ва бархурд бо ӯ аз рӯи муқаррароти қонун ва ҳукми гирифтааш сурат мегирад. оиша Мирзоева хоҳари 63 солаи Ғаффор Мирзоев ягона нафаре аз хонаводаи онҳост ки дар як сол як бор бо ӯ иҷозаи дидору гуфтугӯ дорад. ҳатто вакилони мудофиаш наметавонанд бо ӯ аз наздик суҳбат кунанд.